تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали тозаиҷоди мо. умедворум ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад ва аз худованди меҳрубон талаби онро дорам ки бигзори як рӯзи хуб, рӯзи хушро насибатон гардонад. дӯстони азиз, чӣ хеле шумо медонед видеоҳои мо, влогҳои мо аз шаҳри Владивосток барои шумо пешниҳод карда мешавад ва хуб тамошо кунед. ин ҷое ки мо ҳозир навор гирифтагем стекляная бухта ном дорад. михел пляж беҳад зебо аст, беҳад манзараи хуб аст. марҳамат то охири видео тамошо кунед. ва шахсоне ки дар шаҳри Владивосток кору фаъолият доред, ҳатман аз ин пляж дидан намоед, чунки бинед чӣ хел сангҳои хушрӯ ҳамин дили одама кушода мекунад. беҳад як пляжи хушрӯ. рости гап ман ҳамин хел пляжа якум бор дидам. рости гап беҳад хушрӯ. иншаалло бо мебиёем моиҷа. мо ба шумо писанд бошад, класс монен то дигар шахсҳо дида тавонанд ва канали мо пешрафт мекунад. иншаалло ки бо дили модам гармӣ пайдо мешавад ва зиёдтар ҳамин хел видеоҳо, влогҳои интересни бо зиёдтар мешавад иншаалло. азодаи худ ситам набини очам дар зиндагӣ рӯзи кам набини очам дар зиндагӣ рӯзи кам набини очам дар хонаи гарми худ калонам кардӣ андар ивазаш алам набини очам андар ивазаш алам набини очам дӯстони азиз, аиҷода боша ҳозир ман як креми осонакак шумода нишон метиҳам ки беҳад торта ҳам мулоим мекунад, ҳам беҳад таъми хуб дорад. бисквитҳои ман пештарак пухта мондам, барои чӣ ман видео накардам, беҳад видеом дароз мешуд ва нахостам ки вақти қимати шумоя ба бисквита тайёр карданаш гирам ва ҳамаи занои модарони мо аз уҳдаи бисквита пухтанаш мебуроянд. ба ҳамин хотир ман видео накардам ва агар дархост шава тарзи бисквита тайёр карданша ман як видеочаи майдаҳа карда мепартам иншаалло. иҷада мо дута бисквит пухтем ва ҳар як таибая мо аз мобайн буридем, 4 бисквит шуд ва анам хел вай ровни мекунем торта. паракуша ҳамаша мебурем. иное намепартоем, ино мода дар коран барои крошка кардан. марҳамат тамошо кунед тарзи тайёр кардани крема. дута мода плитка дар корай, тақрибан 200 грамм шоколад ва
як баночка сгушонка ва 500 мл боша қаймоқи 33%. Мегем сливки 33%. фарқ надора петмол боша ё премиум боша, кадом намудеш боша, ғавси хушрӯ боша. ғавси хушрӯ шава вақте ки лад мезанем. марҳамат, то охири видео тамошо кунед. фарзанди падар меваи боғи падар аст. аз ҳоли дили якдигарӣ бохабар аст. як неъмати бебаҳост аз сӯи аллоҳ. некаш бинигар ки ин ҳаёт дар гузар аст. ҷоным ҳастӣ фарзанди падар. شادی بی نصیبم کدوست و یاری غم خور تنها خداست حبیبم من دختری غریبم از شادی بی نصیبم کدوست و یاری غم خور تنها خداست حبیبم در دهانم رنجور و ناتوانم سرد از قلب و جانم هر لقمه غریبی تلخ است در دهانم. دوستانی عزیز، کرمی ما تیار شد. беҳад гармай оби хунукда камтар монда таспиша мебурорем. баъд дар холодильник 1 соат 2 соат мемонем барои хунуктар шуданаш. баъд бо миксер лад мезанем ва хел қабат ба қабат мемолем. беҳад креми осонай, метонен дар хонаотон тайёр кунен бо дили пур ва дар қабатҳои торт ба таби дили худотон метонен банан истифода кунен ё чормағз ё шоколада кружка мекунен. беҳад ба маззаи хушрӯ мешава. тамошобинои азиз, ман торта пропитка намекунам ба хотире ки крем худаш беҳад мулоим мекуна, баъд ҳам қабатҳои торти ма бориканд. барои ҳамин ман пропитка намекунам қабатҳои торта.
дӯстони азиз, аиҷада боша мо да аллакай саҳар шудагиай ози торта мебурем ва результатша ҳама каса якҷоя мебинем. Чӣ хеле мебинен беҳад торти мулоими хушромадагиай ва ҳози барои субҳона чой дам кардем ва ҳози торта мехӯрем иншааллоҳ. беҳад торти бинен чӣ хел торти хушрӯ мулоими хушромадай. аиҷада боша видеои мо ба охир мераса. дӯстони азиз, дастгирӣ кардана фаромӯш накунен. худованд ёру мададгори ҳамаҳои шумоҳо боша. дастгирӣ кунен то дили мо ҳам гарм шава ва навораи хубу ҷолиб барои шумо пешниҳод кунем. дар паноҳи худованди мутаол бошед. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. мехоҳам ҳар яки шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Fiberlink, компания беҳтарин барои занҳо. мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. духтаро ягон ҷои қиynиш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан духтаро. дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон.